Ассалому алейкум, братур азиз, шумо дар канали Добрый Таджик, бо шумо ман Назар. Братур азиз, мехоҳам ба шумо бирасонам ки касоне ки дар канали ма якум боранд, обязательно обуна шаванд, хабарҳои хуби ба шумо оддӣ карда мефаҳмонем. Братур азиз, рӯзи 20 июн, чӣ хеле ки медонед, дар границаи Қазоқистон, шаҳравандҳои Точикистон ва Узбекистон, мо именно шаҳравандҳои Точикистон 553 нафар дар ҳамуҷа дар азобҳои безеб хов кардан мақсад ҳамин хай чӣ бигӯм рӯзшон ба рӯзҳои хуба надида буданд, ҳамун дар беруно хов буданд, дар ҳамин гармии сахт худонида буданд. ба мехоҳам бирасонам ки ҳамон ба Тоҷикистон баргаштанд рӯзи 20 июн. Ҳамонро ки бурд ҳамунҷо бародари азиз, бисёр инсонҳое ки мегуфтанд ки ба автобус мо шуморо роӣ мекунем, ис мекунем, ус мекунем, ҳамин асосан ҳам хеле одамо бисёрш ҳамунҷо ғалдиданд. Мумкин бо одамои хучон хостан рафтанд ки агар ёд дошта бошед як поток сар дода буданд Тоҷикистон, одамо хиёл карданд ки мерем сразу морам сар метаҳам, меран на границаҳо маҳкаманд, барои эҳтиёт бошен ки баъди ин кори шидагӣ аввалан зиёда 200 нафар ҳамуҷа маҳкам шуда буд, хай Тоҷикистон расидан, ҳозир 500 нафар 553 нафар аниқтараш. Барои бародари илтимос эҳтиёт бошен, хеле хурсандем ки ҳамин бародари мо уже дар ватан баргаштанд, дар Тоҷикистонанд. Вазири тандурустии ҷумҳурии Тоҷикистон яъне Минздрав дар газета эсер борданд ки пики коронавирус чӣ шид, мақсад айбайн паси сар шид, аниқ тоҷикиш бигирем. Баъд бародари азиз, мехоҳам барасонам ки дар баъди гуфтани инҳо дар Тоҷикистон бозорҳо хай бозор кафе даже туй кардан зиёдаи 100 нафар, кам аз 100 нафар меҳмон мумкина даъват кардан, мақсад ки бигирем агар хеле кӯчагиш бигирем ҳама ҷо уишид, мақсад бигирем мешава. Барои ҳамин бародари азиз, нисбати ҳамаи амиён нигоҳ накарда ҳама ҷо ҳуишид ба ҳамин мақсад воз бо хабаре ки воз омад гуфтанд ки дар Тоҷикистон пик оли наомадагӣ. Барои ҳамин эҳтиёт бошен, худо ака наомада бошад наёд тарафи Тоҷикистон ама, барои ҳамин бародари зиёд эҳтиёт кунем ки мақсад ами гирифтори ами касали коронавирус нашен. Барои чӣ мо камтар информатсия гуфтем, ба хотире ки ами воз барои чӣ инхел гуфтанд. Барои чӣ мора вақте ки тақрибан имрӯз 20 июни 2020 дар статистика 51 та мурда нишон медаҳад, правилно? Ҳамин хел аст. Аммо вақте ки агар мо паси сар кунем, мақсад 9 июна нигоҳ кунем, дар таблица 48 та мурда буд. Агар мо амиро туғрӣ кунем, вақте ки вазъиятҳо агар ёд бошед, дар барнома гуфта будем ки палекои духтурои ки лечение коронавируса мекунанд Полша овардаган ба Бадахшон роӣ карда шуданд. ҳамун баъде ки роӣ кардан дар оҷо 22 нафар аз дунё гузашт. Агар ҳисоб кунен 48 рӯзи наҳам буд плюс 22 и 70 мешава. Ба ҳамин ҷиҳат эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки эҳтиёт бошен, статистикаро нигоҳ накунен, и касали вазминае. ба як чизгоро гуфтанем ки ами қонун бировардаган барои маска, бе маска штраф мекунанд, мақсад ки и хай так халқ уже худаш сум надора. А як ҷиҳат бигирем, безебай дигар ҷиҳатш бигирем, хеле фоидаоварай ба тоҷик халқи мо ки мақсад бепарвоӣ нашава. Одамо бисёрш агар ай вирус натарсанд, ай штрафш метарсанд. И беҳад хубая. Барои чӣ? Барои оне ки дар Тоҷикистон вақте ки коронавирус гуфтанд, одамо бемаска мегаштанд. Бемаска гаштан амака масад 4%, 5% маскаш моро нигоҳ медора. Аммо барои ҳамин илтимоси зиёд фикр накунед ки коронавирус гузашт, барои ҳамин эҳтиёт бошед, дастотона бисёртар бишӯед, антисептика ва ҳамин маскаҳоро истифода барем. Бародари азиз, чӣ хеле шумо медонед, дар социални сетҳо, мақсад дар интернетҳо биромада буд ки ай 25 июн хатсари Тоҷикистон чартерный рейс аз вазорати корҳои дохили Тоҷикистон ба мо чартерный рейс роӣ карда мешавад. Самолетҳои чартерный кадом шаҳрҳо мепаранд? аз шаҳри Москва, Санкт-Петербург, Екатеринбург, Новосибирск, Уфа. дар ҳамин ҷо агар шаҳрвандое ки мехоҳанд ки ба Тоҷикистон баргарданд, ҳатман бояд дар номрои ҳамин консули Тоҷикистон занг зада аниқ кунанд ки мақсад чуна номнавис кунанд ки ба шумо занг мезананд, шумо метавонед ба ҳамҷо рафта чӣ хел кардан дар кора. Дар рӯи экран ҳозир ба шумо номерои консулҳои шаҳрҳое ки ман обар кардам мебирояд. Бародари азиз, касоне ки агар мақсад занг зада натонистанд, электрони почтаи мақсад вазорати корҳои дохилия мемонед, шумо ҳамҷо метавонед бинависен, во ҳатман ба консул роӣ мекунанд спискара, и консул ба шумо бояд занг бизананд.
дар уҷа бояд шумо чиётонро рӯй кунед. асосан бигирем фамилия, имя, отчество, масалан номи насаба, номи падар бояд боша. дар уҷа синни сол, серия паспорт, цели шумо, барои чи шумо Точикистон рафтаниен, масалан ка касала, хай бисёр чизоро бояд бинависед, аниқтар кунед, рӯй кунед. рӯи спискан ё карда шуморо даъват мекунанд, хай одаморо ба чартерный рейс мебаранд Точикистон. бардони азиз, ба шумо эҳтиромнок хоҳиш карда мешавад ки дар ҳар хе лаънатиё ҳам бигем хато намекунем. мақсад ҳар кас билет нахарем, билета тоқа консул тоқа шумо предоставляет, чихе ба шумо мерасона консули Точикистон. чихе ки десен дар интернет бромадестай як занака 70-80 ҳазор рубл да мақсад билет фурӯхт уже дар дуруни тирмашитагиай. чихе ки ба мо хабар омад, бо як бародари гамо урӯз дар як бародармо дар интернет навор партофт ки чӣ карданд. Як лаънатии дигар дар дуруни турмашита маҳбас шита халқа фреб мекунад, аз номи консул гап зада билет мефурӯша. хай хуласи гап ки халқа бисёрша фреб кардагӣ. барои ҳам эҳтиёт бошен. танхо ва танхо билетора шумо билетора не, масалан шумо метавонед спискара падават кунед дар консули Точикистон. онҳо ба шумо як коре мекунанд ки ба шумо занг зада шумо ба Точикистон рафтан мерасем. бардори азиз, чали гуфтем ки аз рӯзи 25 июн чартерный рейсҳо сар мешаванд. танхо ва танхо ду хатсайри ҳамаш хатсайриҳои худ монанд. Тоҷики Эйр, Сомон Эйр. ин ҳамаш ба окази ҷаноби олии муҳтарами Умари раҳмон шудагия. барои ҳамқа фақат ба консул занг зада хитон номнавис кунед ки ба Точикистон баргардед. бардори азиз, ба ҳамин информатсияе ки ба шумо расид ба охир мерасад, агар ба шумо писанд омада боша, мақсад ки лайка зер кунед. агар не, хай фикри хона дар комментария бинависен. ягон савол дошта бошен дар комментария бинависен. агар ягон чизи срочен шид, дар инстаграм ма метавонед ҳатман бинависен. иншоаллоҳ агар успеҳ кунем ҳаматон да ҷавоб додан, ҷавобтон метавонам. атак тансиҳату хона обод бошед. дар канали мо обуна шавед. паноҳи ҳамат ба худо.